бахшиш не ки качелко барои одамои фарбе нест. бешухӣ эмам хел метавон. ҳозир агар дар ҳамин сукутер шумо хандовар натофтаен медуроен. бахшиш не ки шумо намедуроен. петр чӣ хӯрдастӣ? сухарӣ хӯрдастам дар ту наметавонам. духтур гуфт сухарӣ бихӯрӣ тез хароб мешӣ. нахо амира ту мада бугӯй духтур ки бихӯр. петр дар диета чизи асосӣ ин нафса қапидан аст. инама торти зани пухтагира мемонам, ту бояд наздик нашавӣ. сад агар дилтам каша, ту бояд наздик нашавӣ. ина ман худам 3 сол шуда ҳеч нахӯрдам ки хароб шавам. барои ҳамин турам бояд хита қапӣ. и осон ай, ман метавонам. не фирев накун мара. наметавонӣ, бира мегӯм, бира. намехӯрам мегӯм. нақаб мара, бигирез. халосум кунен. не наметавонӣ ту. мегирезам ма, ина гирехтестам. дидастин гирехтестам. питер ту метавонӣ. питер маладеси ту. о бестен шумода мумкин нест фарбе баден. хо маълума мерам. ана мехе бира шиками дам кадагид намона. каме чӣ хелам? фигурам созай? ту мешӣ. бидуро. ахира ин пирхахча зад, кушт, хароб кард, не ки ба орзуш расид. хай бачака ҳозир ҳама каса мерем файзобод тамошо. ҷили пустактона фуромӯш накарден охӣ? ман гӯё дорам ҳеҷ ҷо намерам. хуч